Ассалому алейкум ба ҳама мардами ғариб, ба ҳама мардами тоҷик, ба ҳама нафарое ки ин видеоро тамошо доранд. Бошанд одамое ки канали моро дастгирӣ мекунанд ва комментариҳои беҳтарин менависанд. Ва дар аэропорти Домодедово қарор дорем, хостем бо ай нарх навор камтар шуморо хабардор кунем, шутоби ки кадоме ки раҳакиам боша рафчодша бигира ва дия билетша бигира. Ва дар масъалаи Москва душанбе ки ҳозир касаи 88 пурсидам, пагаҳ дар як рейсай 22800 ва нарх навош сар мешавад то охири моҳи сентябр, то охири моҳи август бромадаи моҳи сентябр ои нафруш на бромадаи самолёти Сумон Айра. Москва душанбе аста айдунукова самолёти юртуе ва ай 21000 то 20800 дар аэропорт билетча фурӯхтесиам ва медоне ки касаи 88 меёд касаи Сумон Айра хечай ва дихтирспориш 3000 рублай дар аэропорт Домодедово да фурӯхова да 2750 ва Шереметова Ушаковская 2750. Кадоме ки ду бор ваксинатсия гузашта бошанд насб продан мешавад. Агар ки як бор ваксинатсия гузаштагӣ бошанд ай регистратсия мегардонандшон. Ва дар видеои пешинам дар масъалаи Ӯзбекистон гал назадам, як бори дига бахшиш мепурсам. Рости номрома дар ҳар як видеом комментариам да мемонам, кадоме ки раҳи дур да бошад билетча мегирем ва ин бародарам ҷавоб медиҳад билетотона мақсад ай авиакасса мегирем морам ки шутоби ки як рейс отменит шава ё ки чӣ шава пултона возврат карда битонем ва эмо мақсад последнее время рейсои ҳамин Ӯзбекистона пура маълумотшон меоди беҳтарин мешид. Салом алейкум, я бори дига баландтар галдам ва фикр ки оғоз кунам. Салом алейкум подписчикои азиз. Барои нашоти рейсои Ӯзбекистон ҳастай ай имрӯз мисол ай пага числаи 20 ҳастай то охири августа. Ай моҳи сентябр боша рейсои Қаршиву Термиз биромадагие ки дар ин нархҳо ин рейсҳо регуляр не камтарак нархшон қиматтарака. Қарши 8-8.5 ҳазорай, Термиз бошад 9-9.5 то 10,000 ёфта мешавад моҳи сентябра. На ки агар мисол камтарак сабр кунен рейсҳои чартерниш мебоянд ё арзонтаранд ай 7,000 сар шудагӣ то 10-11,000 мисол харидорӣ кардашон мешавад рейсҳои чартернида. Табу нарх наво ҳамаша чикала барои кӯдако чеки чо отменит шава ё ки дига ва дигаш барои ки ҳам мегӯям бо занг мезанам мепурсам ба ҳар ҳол мақсад чӣ савол я последний время мепурсам ки мо ҳам мақсади видеомон ки хабардоршон кунем. Бисёр саволан фақат нашоти бисёр саволон нашоти ҳамин ваксинатсия мешавад. Я укол дорем мегзарем, ду укол дорем ё мегзарем мисол ё ки барақи ПЦР мегирем. Агар ки як бори дига такрор мекунам, агар ки ду укол задагӣ бошед дар ин ҳолат шумо ягон ПЦР, ягон дуктур, ягон чӣ намеспорем ба ҳамин сертификатон ай любой аэропорт миёем мегзарем. А дар ҳолате ки як укол задагӣ бошед, як ваксинатсия задагӣ бошед, всё таки мегирем, мо миёем аэропорт як бори дига тести ПЦР меспорем. А дар бораи багаж Сумон Айра сайри километр 385 рубл, Ӯзбекистон чӣ? Ӯзбекистон 330 рубл, ай 300 то 330 рубл мегирад. Бо аста самолётош ки 1 километр боша багаж ҳисоб мекунад 4500 мегирад. Дамо вақте ки ҳамон билет мегирем, дар ҳамон билетотон нависондагӣ до багаж один якадагӣ тире агар ки сари килош бошад нависондагӣ ки 200 300 ё 500. Агар ки до багаж один 4000 ё 5000 бошад вай яъне маъниш ҳамие ки агар ки 1 кило зиёдтар бошад 4-5 мегирад. Агар ки мисол багаж 20 кило бошад ва шумо 40 кило ҳам дошта бошед ҳамон 4-5 тона мегирад. Ай баъд кадоме ки парвоз кардани пешаи рафтанаш телефон кунад барое ки рейс шояд алиш мешавад, шояд отменит мешавад ки саргардон нашавад. Масъалаи хадига саволам нест. Саволам дига нест. Ҳама занг мезанад, саволоша ҷавоб додасем иншоалло ба амри Худо. Як бораи дига гап заданем ки вақте ки занг мезанем, зайнин мега фаҳмем ки мо ҳам мисол қатъи ранги шумо бо як подписчик дига саволе дорад, ҳамон мисол саволашро ҷавоб додасем. Шумо занг задан гирен иншоалло ба амри Худо ки шумодан саволотонро ҷавоб медиҳем. Боше ҳама бародаро гап нест. Бисмиллахи роҳмони роҳим. Алҳамдулиллаҳи раббил аламин ва салату ва салому ала расули ва асҳоби аҷмаин. Аммо баъд ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Инаки Абдулло мусоб саломат омадем. Короче гузаштем аэропорта бе ягон камбуди бе ягон чиз гузаштем. Алҳамдулиллаҳ омадем ина та самолёт шитагием. Ба сӯи хона иншоаллоҳ ҳаракат дорем. На бародаро
همینجا آدم اومده پشت رستن انشالله که اگه منوت پس ممکن که پرواز آید رحمت کلام برای پس